Барномаи хабарии Радиои Озодӣ аст, ки чун ҳамеша дар ҳамин соат пешниҳод мегардад. Ҳамроҳ бо шумо дар 15 дақиқаи дигар мебинем, ки 30 август дар Тоҷикистону ҷаҳон чӣ мегузарад. Ҷанҷол дар ҳавопаймо. Наздикони ҷавоне, ки ҳавопаймои Москав Душанберо аз роҳаш бозгардонд, мегӯянд, ӯ бемории рӯҳӣ дорад. Тарбуз аз бағал афтид. Кишоварзони тоҷик натавонистанд имсол аз парвариши тарбуз даромад бигиранд. Умед доштем, ҳосил гирифта нашуд, ҳосили паст, яъне ба то охир рафта расидани тарбуз, аммо ҳаво мусоидат накард. Ва кӯли ҷавононро ба макони муосири фароғатӣ табдил доданд. Кӯл зебо аст, вале баъзе ниёзмандиҳоро сарфи назар карданд. Ҳамин фақат як камбудича, ки ҳамин ҳоҷатхона несту ҳам баъд ҷои либос ивазкунӣ. Баъд вай кӯдако маҷбур мешаванд, ки бо оба ифлос мекунанд. Мақомоти тафтишотии Русия алайҳи ҷавони 25-солаи тоҷик бо иттиҳоми авбошӣ дар дохили ҳавопаймо парвандаи ҷиноятӣ боз карданд. Давлатқадам Давлатқадамов шоми 29 август дар дохили ҳавопаймои хатсайри Москав Душанбе ҷанҷол бардошт. Ҳавопаймо маҷбур шуд, ки аз ними роҳ ба қафо баргардад. Падари Давлатқадам дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, ки писараш бемории равонӣ дорад. Ӯ афзуд, 2 ҳафта пеш аз Москав барояш хабар доданд, ки вазъи рӯҳии Давлатқадам хуб нест. 2 сол хонд, баъд вая гуфтанд, ки ту гражданство кун, баъд лётный мехонӣ. Вая барои ҳамин гражданство Москва омад. Ана ай пушти ҳамин гражданство шуд, хай натонист шароиту аймон уҷа. Вай мумкин фикр кард, сараш ана ин хел шуд. Вай вообще ин хел бачаи чи нестай, арақу ин хел кора намекунад. Баъд амиҷа нишон доданд, ки боз вая задагиан хел, вай рӯҳан вайрон мешавад. Дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ҳавопаймои Уральские авиалинии бо таъхири чанд соата ба Душанбе расидааст, аммо аз рӯи иттиҳоме, ки ба Давлатқадам эълон шудааст, ба ӯ то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. Имрӯз дар як ҳамоише дар Душанбе мавзӯи хатари ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ ба Тоҷикистонро баҳс карданд. Ташаббускорони нишаст гуфтанд, мехоҳанд чеҳраи аслии ин ҳизбро ба ғарбиён нишон бидиҳанд. Барод Юсуфӣ ба ҳамоиши мазкур рафта буд. Дар як нишасти илмии амалӣ дар Душанбе, ки марбут ба мавзӯи таҳдиду хатарҳои ҳизби Наҳзати Исломӣ ба амнияти Тоҷикистон буд, роҳҳои ҷилавгирӣ аз таҳдидҳои ин ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯъ номбар ва пешниҳод шуд. Дар нишаст ҳамзамон бо намояндагони мақомот ва коршиносон намояндагони корпусҳои дипломатии кишварҳои хориҷӣ даъват шуда буданд. Теъдоде аз намояндагони сафоратхонаҳо, аз ҷумла аз кишварҳои ғарбӣ ва Амрико, ба нишаст наомаданд ва пешниҳод шуд, ки муҳтавои ин нишаст ба он сафирон низ расонда шавад. Ташхису таҳлилҳо бояд дар дохили кишвар шавад, на аз назару нуқтаву назари кабириву чанд муғризу террористу экстремисте, ки хиёнат карданд. Дар оғоз филме дар мавриди иқрори Айёмиддин Сатторӣ, аз бунёдгузорони ҳизби Наҳзати Исломӣ, дар бораи амалкарду ҳадафҳои раҳбарони ин ҳизб бо забони инглисӣ пахш гардид. Ҳадафи ин нишаст ва нашри филм муаррифии чеҳраи аслии ҳизби Наҳзати Исломӣ ба кишварҳои хориҷӣ, аз ҷумла Ғарб, унвон шуд. Бо мақсади муаррифии симои аслии роҳбарияти ташкилоти экстремистии террористии ҳизби Наҳзат ва даст доштани онҳо ба амалҳои террористӣ дар арсаи байналмилалӣ, бо мусоидати намояндагони дипломатии Тоҷикистон дар давлатҳои Аврупо мақолаҳои таҳлилӣ бо забонҳои хориҷӣ, махсусан англисӣ, франсавӣ, олмонӣ ва арабӣ, дар воситаи ахбори омма, махсусан расонаҳои аврупоӣ, бештар ба нашр расонда шавад. Дар нишаст таъкид бар он шуд, ки дар назди сафорати Тоҷикистон дар Русия намояндагии Шӯрои уламои Маркази Исломии Тоҷикистон таъсис дода шавад. Ҳамчунон дар мактабҳои олии кишвар дар миёни донишҷӯён мулоқот анҷом диҳанд. Ба хотири некбин намудани хориҷиён нисбат ба ҳизби худ, онҳо дар сафарҳои пайваста ба Амрикову Аврупо ва Осиё ҳизбашонро демократию таҳаммулпазир ва ҷабрдида нишон медиҳанд, вале акнун дар ҳама ҷо аз воқеияти хосторҳои ин ташкилоти тундрав огоҳии комил ёфтаанд. Теъдоде аз аъзо ва раҳбарони ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ дар кишварҳои Аврупо ва Эрон паноҳгоҳи сиёсӣ ҷуста, аз ҳимояти ҳукумати он кишварҳо бархурдоранд. Раҳбарияти ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи Наҳзати Исломӣ иддаои мақомоти Тоҷикистон дар мавриди террористӣ ва экстремистӣ будани ҳизбашро мудом рад мекунад. Ҳамчунон иддаоҳои бо гурӯҳҳои тундрави исломӣ иртибот доштани ҳизбашро бепоя хонда, худро қурбони сиёсати ҳукумати Тоҷикистон медонанд. Ва ҳоло рӯ меорем ба мавзӯи баҳсбарангези марбут ба симкортҳо. Ширкатҳои мобилии Тоҷикистон аз хадамоти зидди нисорӣ ва Вазорати корҳои дохилӣ дархост карданд, ки муҳлати сабти номи симкортҳо то 1 ноябри имсол дароз шавад. Ин дархост ба нархи симкортҳо дахл надорад. Қаблан ширкатҳои мобилӣ ба муштариёни худ то 1 сентябр муҳлат дода буданд, ки симкортҳои зиёдатии худро қатъ карда ва ё ба номи одамоне, ки ҳоло онро истифода мебаранд, сабти ном кунанд. Ширкатҳо гуфта буданд, ки ин хадамот низ аз 1 сентябр мисли симкортҳо 250 сомонӣ хоҳад шуд. Дар гузашта дар Тоҷикистон як нафар ҳақ дошт чанд симкорт харида онро барои истифода ба наздикони худ бидиҳад. Ҳоло бино ба тарҳи пешниҳодии Вазорати умури дохилӣ ба каси дигар додани симкорт аз 2 то 3 сол ҷавобгарӣ хоҳад дошт. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Имсол соли тарбуз набудааст. Кишоварзони тоҷик шикоят доранд, ки аз парвариши тарбуз соли ҷорӣ тақрибан ҳеҷ даромадӣ нагирифтанд. Сокинон дар навбати худ аз нархи кайҳонӣ ва маззаи ин полези розӣ нестанд. Чаро тарбузе, ки солҳои пеш фаровон буду нархи ночиз дошт, камчину дастнорас шудааст? Ҳамкорони мо аз Настоящее время таҳқиқ намуданд. Гузоришро Каюмарси Атто тақдим мекунад. Абдурозиқ тарбузҳои кафидаи 2 гектар замини кишташро нишон дода мегӯяд, ки имсол танҳо 3 ҳосил ба даст омад. Ҳамин тариқ ӯ имсол бедаромад монд ва барои соли оянда аз ҳисоби қарз тухмиву дору мехарад. Чикор кунем? Ҳамин обу ҳавоам хел шуд, тарбуз камтар об мемонем, ҳар чӣ мекунем, ҳамин оғото метиҳем, ҳамин чӣ метиҳем, ҳамин. Ҳамаи кишоварзоне, ки ба парвариши тарбуз машғул буданд, аз ҳосили кам шикоят доранд. Онҳо мегӯянд, бинобар гармои шадид полези напухта мекафад. Имсол тақрибан як моҳ ҳарорати ҳаво дар даштҳои кишвар аз 42 то 45 дараҷа гарм буд. Например, ҳамин 10 000 тонна хол бошад, 5 000 гирифтем, 5 000 кафида. Сокинон барои он ки тарбуз кафида вайрон нашавад, онро хом ҷамъоварӣ мекунанд ва он ба таъмаш таъсир мерасонад. Чунин полезин наметавонад ширин ва фоидабахш бошад. Аммо бо ин вуҷуд нархи тарбузҳо низ ба истилоҳ кайҳонист. Як тарбузи миёна ҳоло дар Тоҷикистон тақрибан 2 доллар фурӯхта мешавад, дар ҳоле ки қаблан аз 1 доллар бештар набуд. Заминҳое ки мо тарбузу харбуза шинонда будем, асосан мо бисёртар тарбуз кишт карда мешавад. Ҳамаи он ҳосили гирифта шуд, он ҳосиле ки мо умед доштем, он ҳосил гирифта нашуд. Ҳосили паст, яъне ба то охир рафта расидани тарбуз аммо ҳаво мусоидат накард. Вазорати кишоварзии Тоҷикистон бовар дорад, ки ба ҳамин зудиҳо тарбуз дар бозор бештар мешавад ва нархи он низ поин меравад, чун ҳаво низ чандон гарм нест ва давраи ҷамъоварии ҳосил ҳам наздик омадааст. Барномаро идома медиҳем. Дар Душанбе кӯли ҷавононро баъди чанд моҳи тармим дигарбора ба истифода доданд. Боғи истироҳатии маъруфи пойтахт аз навсозӣ шудаву ба макони муосири фароғатӣ табдил ёфтааст. Сокинони Душанбе аз намои нави боғ хушҳоланд, вале ба чанд камбудӣ ҳам ишора мекунанд. Муллораҷаб Юсуфӣ гузориш медиҳад. Кӯли ҷавонон аввалин боғи истироҳатӣ дар шаҳри Душанбе мебошад, ки ҳанӯз 78 соли пеш бунёд шуда буд. Мақомот моҳи ноябри соли гузашта дарҳои онро бастанд ва пас аз 10 моҳ ва баъди пурра бозсозии он дубора дарҳои онро боз карданд. Тағйироти аслӣ дар боғи фарҳанги фароғатии таҷдидшудаи кӯли ҷавонон, ки дар нигоҳи аввал ба чашм мерасад, дарвозаи мунаққаш ва роҳравҳои ҳамворӣ бо сангҳои ороишӣ тармим шудааст. Теъдоди дарахтони боғи кӯҳнаро канда, атрофи роҳравҳо гулу сабзакорӣ шудааст. Як сол буд, ки ман наомада будам инҷо. Ман ҳозир дидам, ки ҳама чиз ба навин обод шудааст, хушрӯй шудааст. Ҳамин як вақтода ман инҷо мегаштем, ин қадар ҷои нообод буда, бетартиб ва ҳама ҷой, ман инҷо лотгоҳ, ҳамин чизо мо мегаштем, ки ҳамин бисёр нообод ҷой буд. Боғи мазкурро махсусан барои оббозӣ дӯст медоранд. Ҳоло атрофи кӯл ҳам тармим шуда, обаш мусаффо ба назар мерасад. Вайо ҳаст барои мусор партофтан, ин чизо, скамейко ҳаст. Ҳамин фақат як камбудича, ки ҳамин ҳоҷатхона несту ҳам баъд ҷои либос иваз кунӣ. Баъд вай кӯдако маҷбур мешаванд, ки бо оба ифлос мекунанд. Ҳамин қадар оби тоза, ҳамин рӯз ҳамин кӯдако ҳамин оббозӣ кардан, соф, хушрӯй, Бо инҷа вай филтрам доштааст. Қайиқҳои истироҳат дар кӯл ҳам нав шуда, шумораашон низ ба маротиб бештар шудааст. Барои кӯдакони хурдсол як гӯшае барои бозӣ бунёд шудааст, ки ройгон аст. Пештар хай буд, бозича дошт, вай дошт, карусело дошт, вай дошт. Хай ҳозирам соз аз пештара ҳозир бо нақстар. Ман да боша хай мумкин биёрам дар инҷам вай кунан, вай кунан, монан хай бо ягон карусели дига. Боғи фарҳангии фароғатии кӯли ҷавонон дар масоҳати 3.5 гектар бунёд шуда, дар он 500 бех дарахтони сояафкану ороиширо шинондаанд. Таҷдиду навсозии ин боғ идомаи як барномаи навсозиву бунёди маконҳои истироҳату фарҳангии шаҳрдории Душанбе аст, ки тақрибан 1.5 сол боз идома дорад. Дар боғи ҳайвоноти Прага дар як маросими вижа нахустин фарзанди хирси тоҷикиро ном гузоштанд. Хирсбача баъди 3 соли интиқоли модараш аз Душанбе ба Чехия таваллуд шуд. Маъмурияти боғ дар интихоби ном ба навзод хеле ҷиддӣ муносибат карданд. Пас ин пероҳани сеҳрнок мавҷуди аҷиберо пинҳон кардаем. Ӯ дохили ҷомадон меравад. Пардаро бикаш, то амали мо пинҳон монад. Matyášku, pohlaď si ho. Jo, krásnej. Medvěd plaví. Děti. Ана ин хирси мост. Рангаш аз хирсҳои маъмулӣ рӯшантар аст. Суҳбат карда наметавонад. Ба суолҳои шумо ҳа ё не гуфта метавонад. Маросими номгузории хирсаки нарина, ки 1 январи ҳамин сол аз модари тоҷикаш дар боғи ҳайвоноти шаҳри Ҳулубока над Вилтаво ҷумҳурии Чех ба дунё омадааст, чунин мутантан буд. Чунки таваллуди хирсбача дар шароити Аврупо, ки аз ватани бобоиаш фарсахҳо дур аст, барои маъмурияти боғи ҷонварони Оҳрада воқеаи нодир ба ҳисоб меравад. Бинобар ин ҳам дар ин маросим чеҳраҳое аз мақомоти вилояти Чехияи ҷанубӣ ҳузур доштанд. Моҳи июли соли 2015 Гул ва Заҳро ду хирси аз нави Тиёншониро аз боғи ҳайвоноти шаҳри Душанбе оварданд. Аввали ҳамин сол аз иртиботи хирси аз Русия овардашудаи Олой ва Гули тоҷикистонӣ ҳамин хирси нарина ба дунё омад. Давоми тақрибан 9 моҳ маъмурияти боғи Оҳрада барои навзоди худ номи муносиб меҷустанд. Радиои Озодӣ барои ёфтани номи тоҷикӣ ба онҳо кӯмак кард. Ба мо 25 намуди номи тоҷикиро барои интихоб фиристоданд. Фикр кардем номеро бошад, ки ба забони асл маънӣ дошта бошаду чехҳо онро нафаҳманд, ишколе надорад. Ё чунин пешниҳоде ҳам буд, ки номи чехӣ бидиҳем. Дар забони русӣ ин хирсро тиёншонӣ меноманд. Дар ҳар кишвар номи хос дорад. Миёни зоологҳо бо номи нохунсафед маъмул аст. Мо тасмим гирифтем ӯро ҳамон ном медиҳем, ки дар ватанаш маъмул аст, яъне нохунсафед. Ҳамин тавр хирси аз модари тоҷик ва падари рус таваллуд ёфта соҳиби исми тоҷикӣ шуд ва ҳазорҳо тамошобини боғи Оҳрадаи ҷумҳурии Чех исми ӯро бо забони тоҷикӣ нохунсафед фарёд мезананд. Ва Шаҳриёр Даминов, варзишгари тоҷик, дар бозиҳои 18-уми тобистонаи осиёӣ дар Индонезия аз рӯи қайиқронӣ соҳиби медали нуқра гардид. Ин сеюмин медали мунтахаби Тоҷикистон дар ин бозиҳо мебошад. Аз ин пеш қаҳрамони олимпӣ Дилшод Назаров дар гурзандозӣ ва қаҳрамони ҷаҳон оид ба самбо Беҳрӯзи Хоҷазода дар мусобиқаи гӯштии кураш медалҳои нуқра ба даст оварда буданд. Варзишгарони тоҷик дар бозиҳои тобистонаи осиёӣ сар аз соли 1994 барои бори ҳафтум ширкат доранд. Умуман дар ин мусобиқоти бузургтарини қитъавӣ мунтахаби Тоҷикистон то ҳоло ҳамагӣ 24 медал гирифтааст. Ва ақрабаки соат поин омадани фурсати барнома имрӯзро нишон медиҳад. Ташаккур мегӯем, ки то ба охир ҳамроҳи мо будед. То 24 соат дигар, ки мо ба студия бармегардем, аз вебсайти Радиои Озодӣ истифода кунед ва наворҳоро дар Озодӣ видео ютуб бубинед. То барномаи баъдӣ, яъне то фардо, Худо нигаҳбони ҳар яки шумо бинандаи азиз бошад.